меган дар соли 2026 тоҷикистон ба таможни союз медрояд. ана ҳамон таксиҳое ки боваринок бошанд шуморо аз граница нархи танировкадан боло рафтагие, нархи чандин ҷаримаҳо боло рафтагие. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, мо тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб гардонем. Бо диққат гӯш кунед. нафарҳое ки мехоҳед донистанд аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp меброяд, бинависонен, проверка депортатсия мекунад. Мадудов нависондаед. Ассалому алейкум акаи Сорбон. меган дар соли 2026 тоҷикистон ба таможни союз медрояд. ҳамин гап рост боша ё ки не? дар моҳи феврал дар бораи таможни союз даромадан не, ин гап асос надорад. яъне ки дар бораи таможни союз даромадан ягон қарор, ягон гуфтушунид, ягон чи нест. як нафари дигар нависондаед. Салом акаи Сорбон. мара модарам рус аст. аз Русия мара депорт карданд. ҳам ҷарима. не ки модарам додаром, акам полни документош русӣ аст. аз ман тоҷикии документом. акаи Сорбон, ҳамия бигин чӣ кор кунам? мегӯянд ҳуй кунанд депорта. илтимос ҷавоб диҳед. агар ки мақсад модари ту рус боша, шаҳрванди Федератсияи Русия боша, метавонанд ки мисол ба воситаи пешниҳод кардани ариза ки ҳамчунон пешниҳод карда мешавад ки ту фарзанди калонӣ мисол бошӣ, агар ва рӯзгор дар калаи ту боша, дар ин масъала тура баргардонанд барои пешбурди зиндагӣ, барои пешрафти зиндагӣ. ҳамин хел гуна ҳолатҳое ҳастанд ки мақсад сабаб шида метавонанд ҳамин чизо, агар ки модари ту дар ҳақиқатан зани рус боша. як нафари дигар нависондаед. Салом ака, ман студентам. 6 моҳ мешавад омаданам ай Тоҷикистон, аммо регистратсия накардам. метавонам граница накарда документҳома дуруст кунам ё ки ба граница равам, ягон муаммо намешавад? ба граница рафтан муаммо дар ҳолате намешавад ки ана ҳамон таксиҳое ки боваринок бошанд шуморо аз граница буроранд ва дароварда бутонанд. худчон мисол ин вариант ҳам мешавад. як нафари дигар нависондаед. додар, духтари ман меҳмонӣ рафтааст. 8 моҳ места меояд, баъд равад депорт мекунанд. ба мигратсиони картаи гости 8 моҳ агар ки беста имконият ҳаст ки вақти баромадан депорт бикунаншанд, ба хотире ки мигратсиони картаи гости ана 3 моҳ муҳлат дорад. Рӯзиев нависондаед. Салому алейкум. ака, нархҳои танировкаи мошин гуфта мегузаштем дар Тоҷикистон. аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон, нархи танировкадан боло рафтагие, нархи чандин ҷаримаҳо боло рафтагие. насиб боша мо як видеои алоҳида мекунем ва тамоми ҳамин чизоро ба маълумоти шумо мерасонем. интизор бошед, видеоҳои моро пайгирӣ кунед. бародарое ки мехоҳед границаи Қазоқистон бигзарен, шафёрои боваринок шуморо хичон мегзаронанд аз граница. рақамошон мебурояд, занг бизанед, аз номи мо суҳбат кунед, бо арзонтар мекунанд. ҳусейнов нависондаед. Салому алейкум ака. 2 моҳ патента наспорӣ, чӣ кор мекунам? саволи моро ответ бидед. 2 моҳ ки наспорӣ, патентон месӯзад. як нафари дигар нависондаед ки ассалому алейкум акаҷон. ҳамин гап ростае ки патента баъди 11 моҳ чанд месупориди обратно мегириш? ростае. пули патенте ки ана ҳамин тамоми шаҳрвандои хориҷӣ пардохт мекунанд, бале ин дар ояндаҳо мисолҳои хича дорад ки ҳар як пардохти шумо бозгашт дорад. дар ин масъала мо видео карда будем тақрибан ягон 2 моҳ пеш, дар ҳамин каналмон ҳастад, метавонед дурен тамошо кунед. Сурайё нависондаед. Салому алейкум бародари азиз. мегуфтем ки ман чӣ хел граница равам, боз баргардем, гарантия қатъӣ мебарам? илтимос ҷавоб медодед. раҳмат. ҳамон рақамое ки ман дар видео мондум, зангшон занед, қатъишон худтон суҳбат кунед ва ҳамаша мефаҳмонам барои шумо. прогноз тиҷаи нависондаед. Салому алейкум ака. аз Сбер смс омадааст ки шумо дар реестр ғалтидед, ба МВД равед. чӣ кор кунам? метавонанд картаи шуморо заблокировать кунад МВДи Русия ба хотири реестр ғалтидан ва шумо биред муроҷиат кунед, мисол сабабоша бифаҳмед, сабаб ки набоша, бо роҳи ягон хатогӣ номтон ғалтида боша, боз метавонед ки реестр бароред шавад. як нафари дигар нависондаед. Салом акаи Сорбон. мегуфтед даъваткунӣ ба хизмат кай сар мешавад? моҳи апрелда сар мешавад. як нафари дигар нависондаед ки салом ака, ман дар ҳамиҷа студентам ҳозир. агар ки бирам ба Россия, аз донишгоҳ хориҷ мешавам ва обратно биём, мара хизмат мебаранд? бале, вақте шумо студентен, академически нокарда,
мебароин мерен хидсарона аз пеши хитон ва шумо дар ин ҳолат автоматически мақсад ки аз донишгоҳ хориҷ мешин ва яъне ки аз Федератсияи Русия баргаштен омаден, шумо донишҷӯ ба ҳисоб намерен дигар ва шуморо метавонанд ба хизмати ҳарбӣ сафарбар бикунанд. бародарони азиз ва гиромиқадр, агар бихоҳем ба саволотон ҷавоб бигирем, дар комментария бинависонед, насиб дар видеои дигар мехонем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.